субҳи имрӯз дар боғи ғалабаи шаҳри Хуҷанд бо иштироки ҷанговарони интернационалистӣ бахшида ба 32-умин солгарди баровардани қӯшунҳои Иттиҳоди Шӯравӣ аз хоки Афғонистон дар пояи Муҷассамаи шаҳидон Гулчанбар гузоштанд. 15 феврали соли 1989 охирон гурӯҳи қувваҳои ҳарбии Иттиҳоди Шӯравӣ аз хоки Афғонистон берун бароварда шуд ва имрӯз ба ин сана расо 32 сол пур шудааст. Дар ҷамъомади тантанави як гурӯҳ меҳмонон, муовини раиси шаҳри Хуҷанд, мушовири вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи вилояти Оши ҷумҳурии Қирғизистон дар вилояти Суғд ва иштирокчиёни ҷанги афғон аз тамоми минтақаҳои вилояти Суғд иштирок доштанд. муовини раиси шӯрои собиқадорони ҷанговарони интернационалистӣ дар вилояти Суғд Муқимҷон Қобилов иброз дошт, ки дар муҳорибаи шадиди Афғонистон беш аз 15,000 нафар аскарону афсарони шӯравӣ қурбон шуданд, зиёд аз 50,000 нафар маҷрӯҳ гардида, беш аз 300 нафар беному нишон гаштанд. беш аз 3,000 нафар аз вилояти Суғд дар хоки афғон ҷангиданд. аз ин шумора 600 нафар ба кишвар баргаштанд. از شهر خوجند باشد زیاده از 400 نفر در افغانستان مردانگی جسارت نشان داده ادای خدمت کردند. 68 نفر با اردن و مدال های جنگی به وطن برگشتند. در ولایت 87 نفر در محاربه ها مردانگی جسارت نشان داده در عملیات های جنگ در افغانستان ابدی در همونجا هلاک شدند. عین حال در شهر خوجند 338 نفر سابقداران جنگ افغانستان کار و فعالیت میبرند. ما امروز خرسند از آن هستیم که امروز حکومتی جمهوری تاجیکستان به واسطه مقامات اجرایی حکومت دولتی هم شهر و هم ولایت نسبت به جنگاوران اینترنشنال نسبت عموما گویم اگر به سابقداران اهمیتی خاص داده ایستادند. шавкат шарипов иштирокчии ҷанги афғонистон аст. вай дар ҷанги байналмиллал иштирок ва хизмати софдилонаро анҷом додааст. ӯ баробари сарбозону афсарони тоҷик мардонагиву далерии худро нишон додааст. аз 69 нафар ки дар ҷанги афғонистон ба гирифтани унвони олии қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ сазовор шуданд, 2 нафар аз тоҷикистон буданд. сержант мираненко ва наби акрамов афсар аз зодаи истаравшан ки ба гирифтани унвони олии қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ сазовор шуданд. ва имрӯз нафароне ки дар ҷанги афғонистон иштирок карданд, собиқадорони ҷанги афғонистон, як гурӯҳи бисёр гӯем муташаккил, як шахсоне ки аз мактаби ҷавонмардӣ гузаштанд. инҳо имрӯз барои тарбияи насли наврас дар рӯҳи ҳарбӣ, ватандӯстӣ, худшиносӣ як қувваи хеле бузург ҳастанд. баъди гулчанбаргузорӣ аз ҷониби иттифоқи ҷанговарони интернационалистӣ собиқадорони дар ҷанг маъюб гашта аёдат карда шуданд. гузошти Ганҷина Олим ва Фарҳод Рустамов ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.